дафтари матбуоти хадамоти амнияти давлати Ӯзбекистон аз боздошти ду сокини вилояти Самарқанд хабар доданд, ки ба ду сокини шаҳри Самарқанд ваъдаи ташкили рафтани онҳо ба Амрикоро дода, барои ҳар яки онҳо $30,000 талаб карданд. Ҳангоми гузаронидани чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ, онҳо ҳангоми гирифтани $20,000 ҳамчун пешмузд дастгир карда шуданд. Ба гуфтаи мақомоти хадамоти махсус, боздоштшудаҳо қасд доштанд мизоҷони худро, ки ба онҳо эътимод доштанд, бо масири Ӯзбекистон, Туркия, Боливия, Колумбия, Мексика, ИМА ба Амрико интиқол диҳанд. қобили зикр аст, ки масири дар боло зикршуда барои интиқол додан ба Амрико вақтҳои охир на танҳо дар миёни сокинони Ӯзбекистон, балки дар миёни сокинони Тоҷикистон низ маъмул шудааст. Ба гуфтаи як манбаи боэътимод дар пойтахт, ҳар ҳафта бо ин масир 30-40 нафар барои расидан ба Амрико аз Душанбе мераванд. Нархи чунин сафар бо шумули хидмати миёнаравҳо ва роҳбаладон аз $15,000 то $20,000 арзиш дорад. Барои он ки бо умеди зиндагии беҳтар ба Иёлоти Муттаҳида кӯчиданд, одамон тамоми пасандозҳои худро месупоранд, қарз мегиранд ва ҳатто тамоми амволи худро мефурӯшанд. Орзуи рафтан ба ИМА ба як навъ беморие ба мисли васвасаи тиллоӣ табдил ёфтааст, гуфт манба. Коршиносон ин падидаро бо рӯз аз рӯз бадтар шудани вазъи иҷтимоиву иқтисодӣ ва сиёсии кишварҳои Осиёи Марказӣ марбут медонанд. Блогери тоҷик Муҳаммади Ҳикматулло дар бораи ин падида дар хабаргузории хабарҳо чунин шарҳ додааст: бекории зиёд ва даромади паст мардуми кишварро водор мекунад, ки солҳои дароз дар муҳоҷирати меҳнатӣ саргардон шаванд. Агар қаблан тоҷикон асосан барои кор ба Русия мерафтанд, ҳоло дигар кишварҳо низ фаъолона омӯхта мешаванд. Масалан, кишварҳои Иттиҳоди Аврупо, Кореяи Ҷанубӣ ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. Вале ба таври қонунӣ ворид шудан ба ин кишварҳо хеле мушкил аст. Бар асари фишори пайвастаи мақомот ва аҳолии Русия, муҳоҷирони меҳнатӣ ба умеди дарёфти шукуфоӣ дар кишварҳои ғарбӣ бештар ба масирҳои нав муроҷиат мекунанд.